бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ ва сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе рӯзҳои фарҳанги шаҳри Исфара баргузор гардид. Дар қисмати расмии чорабинӣ муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён баромад намуда аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва мардуми шарифи Исфара, сокинони сарбаланди шаҳри Душанбе ва кулли ҳамдиёронро бо ҷашни фархундаи миллат рӯзи ваҳдати миллӣ табрику таҳният гуфта барояшон саломативу сарбаландӣ ва саодати зиндагиро таманно намуд. Хеле рамзист ки тантанаҳои рӯзи ваҳдати миллӣ имсол дар доираи тадбирҳои ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, дар таҳкиму тарғиби сиёсати инсонпарварона ва ваҳдатофари пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз ҳам такони нав мебахшад. Зимнан тазаккур дода шуд ки дар раванди 24 соли эҳёи миллӣ, 24 соли баҳамоӣ, 24 соли сулҳу субот ва оромӣ, муҳимтар аз ҳама пойдевори кохи бузурги ваҳдат бунёд гузошта шуда, кишвари соҳибихтиёр ва давлати мустақили миллиямон дар ҷоддаи бунёди ҷомеаи шаҳрвандӣ қадамҳои устувор неҳодааст. Дар давоми 24 соли соҳибваҳдатӣ мардуми ватандӯсти шаҳри Исфара низ маҳз аз баракати истиқлолият ва оромиву сулҳу субот имкон пайдо карданд ки рушди босуботи соҳаҳои мухталифро таъмин карда, дар ин замина ба ободонии диёр, ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагӣ муваффақ гарданд. Бояд зикр намуд ки бо мақсади дар сатҳи баланди сиёсиву фарҳангӣ истиқбол гирифтани ҷашни ваҳдати миллӣ ва сисолагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳру диёти Исфара корҳои созандагиву ободонӣ, бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ, сохтумон ва таъмиру тармими роҳҳо, биную иншоот, муассисаҳои соҳаи маориф ва фарҳанг, баландбардоштани ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзӣ, таъсиси ҷойи кории иловагӣ, кабудизоркунии кӯчаву хиёбонҳо, боғҳои фароғативу истироҳатӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳи доимӣ қарор гирифта, дар ин давра ба истиқболи ин ҷашни бузурги миллӣ 420 иншоот бунёд ва таъмиру аз навсозӣ гардидааст. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе аҳли фарҳанги шаҳри Исфараро ба пойтахти мамлакат хайрамақдам гуфта, барои шодиву сурур бахшидан ба сокинони шаҳр арзи сипос намуд. Боиси қаноатмандист ки чорабинии муҳими фарҳангӣ дар яке аз мавзеъҳои ободу зебои пойтахт, муассисаи давлатӣ боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ сурат гирифта, аҳли фарҳанги шаҳри Исфара бо барномаи зебову ҷолиби васфкунандаи сулҳу субот, ваҳдату якдигарфаҳмӣ ва истиқлолияти милливу давлатӣ хотири сокинони пойтахтро шод гардониданд.